Наме МНС-а включить кандако. ММС-ро включить кардан кор? О, хо Телефонатонро гап занед. МНС, МНС. Рақами телефонатонро гап занед. Ҳозир гӯш ки, утари сообщение рӯи мени, утари не, сурати ММС рӯи мено. Ман фаҳмидам, муштари муҳтарам. Ана мура. Телефонатонро гап занед. Исаро да чанд Рақами телефон. Чанд сум мехӯра, чанд сум мехӯра? Тарофаи шумо чист? Чанд сум мехӯра дамуқа? О, муштарии муҳтарам, охи шумо рақами телефонатонро гап занед, ки ман тарофаи шуморо бинаму гап занам, ки чанд сем мехӯрад. Sony Ericsson K798. Телефон, рақами телефон. Ном номро ма? О, номер. Номери Индиго ма? О, бо дигар номери чӣ мегӯшед, муштарии муҳтарам? Рақаме ки шумо равона кардан мехоҳед, аз ҳамон рақам. Индиго. Ҳозир 938. Хоб. 938 задӣ? Муштарии муҳтарам, давомашро гап задан. 48, 48, 48. Хоб. 14. Хоб. 98. Ному насаб. Ному насаб истаро. Ному насаб. Ному насаб, номи ма? Ному насабе ки симкарта ба он одам оформить кардагиаст. Дар номи худ ма, дар ягон касга оформить кардаги нест. Истароай, ту ҳеҷ вақт нагӯ дар номи як касга, дар номи худам гирифтаги, туҳмат мениям як одама. Ному насабатон чи аст? Ҷурабеков. Хоб. Дӯстмурод. Муштарии муҳтарам. Сафарбекович. Тарофаи шумо салом аст. Як ММС ки шумо равона мекунед. О, я МНС чӣ? Як ММС ки шумо равона мекунед. О. Рақами дигар, агар дар дохили Тоҷикистон бошад. Не, Россия ҳай, Россия. Россия? О. Рақамаш чанд аст? Рақамаш 964-а. Муштарии муҳтарам, ба Россия равона кардан танҳо ба рақамҳои Мегафон мешавад, аз 925 то 951, ба 965 намешавад. Анаму Билайна намешава? Не, муштарии муҳтарам. Баъд чӣ корш кунӣ? Ала ала ура бигум, ки я Мегафон бихарӣ? Бале, муштарии. Э, боши, э. Ташаккур барои занг. Ана ки МНС ҳуя ҳозир. ММС шумо? МНС, МНС. Шумо дар баланс, муштарии муҳтарам, 1 цент доред. Анаму 1 цент қатъӣ намешава? Не, муштарии муҳтарам, фақат аз 50 цент зиёд бошад, бад мешавад. 50 цент надорам, ака. 50 цент гузаронед, баъд равона мекунед. Э, мебахши, ака, ту наметунӣ бигзаронӣ? Ман, муштарии муҳтарам, аз куҷо пул дорам, ки ба шумо гузаронам? Ту аку дар нав ширкати Индиго кор мекунам, қасуме дорӣ, ҳам маҳшод мезананд дар ҳами шумо. Агар ки пул гузаронан гирам, агар ки баъд маоши худро чӣ кунам баъд? Ала ҷош мене қасума мегзарам. Муштарии муҳтарам, сумро ман намегирам, ман фақат маош мегирам. Чанд сум мегирӣ? Чанд сум мегирам? Шумо чанд сум мегиред? Ма кор наменам, бемна ҳеҷ каволик наметам, ака қодир. Чикор кунам? Нами агу бори нам 5 сумӣ намитарӣ метавон, шод мегзаронам. Ози 1 доллар қарз гирифтам, агар уро бифаҳманам, мекушану. Тамом, мекушам. О, мара мекушам. Муштарии муҳтарам. О. Савол дигар дохили ширкат доред? Гӯш ка, ака, ту наметунӣ бигзаронӣ пагамо 5 сум? Ту 5 сум бигзарон, ман 6 сум тин. Ман пул надорам. Боз ягон савол дигар доред? Ту дар Душанбеӣ? Бале. Угам сум надорӣ дар Душанбеӣ? Не, охи. Хайла ки надошта бошӣ, мебахшӣ, хай, оли ман килом шанбе тра шод мегзаронам. Рақамамро киам, ба ман шод мегузаронед? О, бахто. Ман занг мезанам шумо, баъд шумо ба ман шод гузаронед. Биё, ба номи худо номер тартиб ҷувоз, шотит мегзаронам. Ман занг мезанам ба шумо, баъд гузаронам. Дар ҳамин номрои худам занг зан, баъд гап мезанӣ. Бале. ММС не ки включить мени, ҷура. Малаш, муштарии муҳтарам. Шит, гап нест, гудок ти. Ташаккур барои зангатон. Ай, ҷош мекуши диктофона? Questo. Стоп.